ассалому алайкум дӯстон, мардам, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 15 май 2026 сол хонаҳои Душанбе 9 та хона аз шаҳри Душанбе нарх аз 270 000 сомон. Яъне ки обши 10 та хона дорем, 9 таш аз дохили Душанбе. Як тайга аз ноҳияи Ҳамадонӣ аст. Дӯстон азиз, тамошо мекунем. Бо диққат тамошо кунем, иншоалло ки навор беҳад навори зур, чунки нархҳо арзонанд. Квадратҳои калонанд, сотихҳои калонай, нархҳои арзонай. Яке хонаҳои навор кардем ки мақсад метавонем даромада зиндагӣ кунем. Баъзе хона ҳам хеле бача азиз. Ана дар масъалаи қабули реклама чизе ки дорем роӣ кунем, ё ки омада ай пеш навор мекунем, хушрӯ карда, видео карда, монтаж карда, ҳаракат карда дар якчанд сайтҳо аз ҷумла TikTok, Instagram, YouTube, Telegram рекламагузорӣ мешаванд. Дар WhatsApp муроҷиат кунед. Дар видео лайк бонед, дар канал подписатсия кунед. Дастгирии шумо пешравии кори мо навора шурӯъ мекунем бачаҳо. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. Шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунед. Ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд. дӯстон, ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунед, фақат аз номи Саудо ТВ Акада муроҷиат кунед бача азиз. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонии дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ Telegram канал шудага бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами Telegram канали Саудо ТВ. дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи наздиҳавлигии равонкардагӣ. хонаи наздиҳавлигӣ ҳастае ки 270 000 сомон дар ноҳияи Ҳамадонӣ, кӯчаи Ориёно дар Қарордор бача азиз. 2 хона 5 сотиқ замин 270 000. рақамҳои дастӣ ва сабр экрани шумо. алиши ба хона дар Душанбе бошад, ки дар шаҳр бошад, болои Сум метем, Сангови Чапаев, кӯчаи Ориёно, Сангови Чапаев. бо калидораш хонаҳо мега 5/3 деволо семенблок палавина ки як қисм дарунаш мега кирпичи хом қатӣ чиндагӣ, як қисм семенблок бача азиз. дар дарун ҳамом, хуб бо кухни ҳастай, бо адену аловхона, дар бараш боз оғилхона, болош каҳдон дора, об дора, бараш да насос дора, оби доимӣ ҳастай, светш ҳастай. хонара мега 6 ё ки 7 сол шид мега сохтем. сохтагиштам инқадр сол шид, наздикии мактаби рақами 20, духтурхона, масҷиди калони ҷумъахонӣ ҳаст. бозори ноҳияда наздикай, аптека, ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастай. хулоса дӯстон, сари кӯча якум хона, чизи чораш қатӣ, аз ҷумла холодильник, кондитсионер, шифонер, гирдаш забор, дарвоза дора. 270 000 бо муомила дора. занг зада аз номи канали мо дӯстон маслиҳат кунем бигиремш. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи наздиҳавлигии фурӯшӣ. равон кардан 275 000 сомон хона. заправкаи Фирӯз, ҷамоати Чоргултепа, шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. 275 000. 8 сотиқ замин, 3 дар хона. WhatsApp рӯи экрани шумо. хонара ба наздикӣ сохтагиян, хишти лои қатияй. баландии хона 280, яъне ки 280. хуб, хонаҳо ҳамаш гипсакардон, хати якташ фигура дорад, дигарош мега простои. дар наздикии раҳи калон, мағоза, транспорт ва аптека ҳаст. об овардагиян, оба сумша солона бутаем. об ҳаст,
барои запас ҳавз 10 тонага чаган, мактаб камтар дуртарай, обш соатакӣ техпаспорт дора, ремонти навкадагӣ кредит намешава, суми наличи 275 000 сомон муомила дора. дӯстони азиз, беҳад варианти зураи хеле вариантҳо редка мешава. 8 сотих 3 хона. мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ. 2 сотих замин, 4 дар хона, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, гирдаш маҳкам, ҳавли брусчатка чиндагӣ, яъне ки кафел мегӯянд. Ина калидор, мегарден 4 хона, обши дар умум 2 сотих, дар дохил ҳамом, ҳоҷатхона 550 000 сомон нархш. Ина ҳоҷатхона ҳамин ҳолат, 2 сотих замин, ремонтош кардагӣ тайёр, ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. бачаҳои азиз, лозим боша айнуми канали мо занг занем. дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ 3 ҳуҷрага, 2 сотих замин дар Зарафшон қарор дорад. дӯстон, дар Зарафшон қарор дорад. нарх 600 000 сомон аст. дӯстои азиз, як гапа мегӯм, ҳамин бисёриё комментария мекунад ки Сауду ТВ хонаҳо қимати бада. бачаҳо, неста ёхи ҳамон чиз. ҳамон чизи арзон боша, мо ҳам мақсад тарафдорем ки навор кунем. охи территорияи Душанбе нарх наво бениҳоят қимат аст. ин фикра ай сартон дур кунем ки ман 200-300 000 да ай сентри Душанбе ман хона мегирам. бача сентр да қимат аст. мо чӣ қадар ҳамворӣ дорем бачаҳои азиз? 7% ҳамворӣ дорем. мақсад дӯстон, нархҳо қимат аст. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар Зарафшон аз роҳи Калон 400 метр, 3 дар хона, 2 сотих замин, об барқ ҳаст, канализатсия дора, ремонти нав, 600 000 рақамҳои 1188 занг занед, маълумоти пурраша бигирем бачаҳои азиз. ин ҳами хеле гапҳо. фақат мо навор мекунем, шумо лайк монед, подписатсия кунед, хонаҳоро бихарен. мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ. як тайга хонаи назди ҳавлигӣ бачаҳои азиз ки 2 сотих замин дора, 3 ҳуҷра дора, ноҳияи Синода дохил мешава, шаҳри Душанбе, ҳавлии фурӯшӣ дар Зарафшон, кӯчаи Зафар, 3 дар хона, ҳамин 1/10 сотих буд аст. ҳамин 2 неҳу 1/10 сотих замин, ремонти нав, даромада зиндагӣ кунен. ҳамин хонаи шумо аст. ҳуҷҷатҳо сатҳуиза аст. аз лаби роҳ то 14 поликлиника мега 400 метр роҳ. маълумоти пурра занг занен. канализатсия ҳаст, оби шаҳрӣ подключит кардагӣ аст, об свети шаҳрӣ подключит кардагӣ аст. нархш 599 000. поликлиникаи 14 аст ку инфексиони больница 400 метр дурай мега ай хона то ҳамуҷара централни точка. ҳамин территорияи Зарафшон бачаҳои азиз гарини ҷои зура бовар кунен. нархҳошам қимат аст, точкашам точкаи зуре бачаҳои азиз. лозим боша рақамҳои 91 91 91 да занг занед. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз, хонаҳои назди ҳавлигиам мемонем, квартираҳои фурӯшӣ мемонем. ҳатто омада аз пешам хонаҳоятонро навор мекунем. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комната квартира дар этажи якум, дар умум 30 квадратный метр, ноҳияи Фирдавсӣ, дар Душанбе, дар 61 микрорайон қарор дорад. як хонагаи фурӯшӣ открытий лестница, хонаи калонаш дар 61 микрорайон, пеши мактаби 24, ҷои беҳтарин, хонаи тоза, ремонтош нағз, отоплени оби гарм ҳаст, подвал дора, садик, боғча, масҷид, бозор, саховат ҳамаи ҷо наздик аст. маълумоти пурра бо телефон алишӣ намешава, бисёр арзон намешава. любое время рақамҳои 22 27 да занг бизанем бачаҳои азиз. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомнатага квартира дӯстон, дар этажи якум қарор дорад, масоҳаташ 45 квадратный метр. хона дар наздикии бозори деҳқон ҷойгир аст мегӯяд.
аниқтарш назди масҷиди ҷумъахонӣ. Духонага 3 тиреза дора, ошёна якум, ҳуҷҷатҳош 100%, техпаспорт дора. Бо ҳама чизу чорааш савдо мешавад. Наздикии бозори деҳқон, назди масҷиди ҷумъахонӣ. Ду хона, якум этаж, 45 квадрат, 490 000 сомон. Муомила дора бачаҳо, 490 000 сомонӣ. ҳамин хона чӣ хеле бачаҳо? Арзандаҳа ё ин ки не? Вале ки хеле чӣ хел мебинед, ду хона кардагӣ 45 квадрат, якум этажа, ноҳияи Фирдавсӣ, назди бозори деҳқон. ҷошам ҷои зур бачаҳо. Дар масъалаи бизнес кардан, яъне ки як чӣ мегирӣ мефурӯшӣ, ягон зиндагӣ мебинӣ бачаҳо. Лозим бошад занг занед. Мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшие ки дар ҳамин дом қарор дорад. И дом дар ки ҷое? И дом дар Гипраземай, дар этажи 12-ум мо як хонагаи 55 квадрата дорем. Бародаразиз ки дар Гипразем дар Душанбе 485 000 сомон нархаш. ҳамин кадом вақте ки мо Гипразем мерем хонара навор карданӣ, вақте ки мо рафтем навор кардем, отдельно мегзорем да. ҳамин территорияи Гипразем ку бовар кунед, дигар ҷоро агар ҳамин 5000 6000 гира просмотра, ҳамин то 20000 мезана просмотра. Медонед барои чӣ? Барои ки талаботи Гипразем бисёрай. баъд бисёр мепурсанд, бисёр комментария мекунанд. 485 та нигоҳ кунед, коробкаи қиматай. Барои ки ин тарафҳо худаш нарха навошам айрои миллионай дӯстон. Марамад рақамҳои 70 да хона интересни боша. Агар занг занед, рафта бинем бигирен. 12 этаж, 55 квадрат, 485 000 сомонӣ. дӯстон, мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. Ана ки ай Мардон навор мекунем. Дар Мардон мо як хонагаи 36 квадрата дорем ки дар этажи 4 қарор дорад. Як хонага дар 4 этаж, кӯчаи Борбад, Калсавои Мардон, пеши магазини Ёвар, Диёр, Амонатбонк, Оби гарм, Свет плюс хати, 460 000 сомон нархаш. Этажи 4, 36 квадрат, ремонтош кардагӣ дараҷаи олӣ. Калсавои Мардон да дӯстон, як дом аст ку. Калсавои яъне ки Мардон, кӯчаи Борбад, пеши магазин Ёвар, Диёр, Амонатбонк, 460 савдо дора, занг занед. дӯстон, мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. 560 000 сомон квартираи фурӯшӣ дукомната дар 5 этаж, масоҳати 61 квадрат, шаҳри Душанбе дар Гипразем қарор дорад. Дар Ваени Гарадок қарор дорад. Доми 7 ошёна, хона дар ошёнаи 5 қарор дорад. хона нав ремонт кардагӣ, без обмен, без кредит, суми зинда наличи 560, не ки камтарак муомила дорад бачаҳо азиз. 61 квадрат, ду хонагаи фасон аз номи канали Саудо ТВ. ҳамин рақамҳои 7606 да метавонем занг бизанем. дӯстони азиз, навори мо ҷамъбаст шид. чизе буд ҳамаша мондем, далчи бо ҳамин WhatsApp мегзорум азима. хайроӣ кунем, бо навор кунем, пешниҳодтон кунем, пешниҳоди мардум кунем. ёке омада ай пеш навор карда хушоак савдо дагзорем, кортона ҳал кунем. ин WhatsApp май. лайкора монен, подписатсия кунен, хонаҳо арзона қимата комментария кунен. ай ки ҷо хона дар коре, дар комментария нависен. зиндаву сарбаланд бошем бачаҳо азиз.